ба шавҳар баромадани духтараки 8 сола ҳамаро дар ҳайрат гузошт. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корбони Умр. Дӯстони азиз, пеш аз хулоса баровардан, аввал ба маънои қисса гӯш диҳед, баъдан фикрҳоятонро дар комментария нависед, зеро ҳар он чизе ки мо нақл мекунем аз сомонаҳои иҷтимоӣ гирифта бо забони тоҷикӣ тарҷума карда мешавад. марде соҳиби як духтар буд ва ин духтар бошад 8 сол дошт. рӯзе ин духтар бемор мешавад ва падараш ӯро ба беморхона мебарад. табибон ҳангоми ташхис кардан падари ин духтарро файрод мекунанду мегӯянд духтарат зиёда аз 10 рӯз дигар умр намебинад, зеро ҳолаш хеле вазмин аст. падар аз шунидани ин суханҳо хеле ғамгин мешавад ва гирья мекунад. албатта падар аст охир, дилаш барои фарзанд месӯзад ва фарзанд низ барои ҳар як падар азиз аст ва ҳар як падар дӯст медорад. ҳамин тавр ин мард ба худованд мегӯяд ки парвардигаро, ту ба ҳар кор қодиру тавоно ҳастӣ. ҳар он чизе ки ҳар он мусибате ки бар сари ман меояд, албатта ин як хайре бо худ дорад. ва ҳамин тавр назди духтараш меояду сари духтарашро сила карда мегӯяд: духтарам, ту чӣ орзу дорӣ дар зиндагият? духтар мегӯяд ки падарҷон, орзу дорам ки як бор либоси арӯсӣ ба бар кунам. ва ин падар бошад аз шунидани ин суханҳо хеле ғамгин мешавад, гирья мекунад, мегӯяд: эй кош худовандо, ман бо чашми худ медидам духтарамро ҳангоми шавҳар додан бо либоси арӯсӣ. падар ба хотири орзуи ин духтарро баровардан ба хона меорад ва ӯ либос мехарад ва ӯ арӯс мешаваду падар нақши домодро бозӣ мекунад. ҳамон рӯз падару духтар хеле шод мешаванд. падар аз шодии ин духтарак ғамгин мешавад, гирья мекунад. албатта ин гирьяе буд ки падар намехост духтарашро аз даст диҳад, аммо тақдир чунин буд. ва фардои ҳамон рӯз ин духтарак дунёро тарк мекунад. бародарони азиз, ҳаст баъзе шахсоне ки ҳангоми чунин қисса нақл кардан онҳо далел мекобанд, мегӯянд ки кӯ навораш? бародарон, мо навор не, танҳо бо тариқи ҳамин расмҳо бар шумо пешниҳод карда метавонему халос, дигар ягон навор нест. зеро агар шахси боақл ҳамин як нуқта бас аст, агар ҳамин ба мавзӯи қисса гӯш дода бошанд, ба маънои ҳамин қисса агар гӯш карда бошанд, худашон хуб мефаҳманд ки мо дар чӣ бора суҳбат кардем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.